мардуми камбағал гумон мекунанд ки худи инсон ин сарчашмаи даромад аст. барои ҳамон фақат ягона сарчашмаи даромаде ки мардуми камбағал доранд ин худошон кор кардан. ин кор агар ки ин кор уволӣ шуд бо он кори дига меёбад. То есть сарчашмаи даромади мардуми камбағал фақат меҳнаташай, фақат худашай. Бедные люди думают, что источник их, то есть производительность, то есть это сам человек. Во фақат фикр мекунанд ки худам рафта якҷо кор. Фақат фикри худашона корба ҳамон я он кор ёфтан аст. Сара шумо ҳамин фикр аст, дига фикр нест. А мардуми сарватманд чӣ фикр мекунанд? Нигоҳ кунед. Мардуми сарватманд фикронашон да он аст ки ана главный производитель это деньги. То есть пул сарчашмаи даромади беҳтарин шуда метавонад. Чиба ки пул бепрерив круглисутка кор кардан метавонад. барои ҳамон мардуми сарватманд капитал сохта ҳаракат мекунад ки пулашон кор кунад.